ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба нашри навбатии барномаи футболи осиё шурӯъ мекунем. Чемпиони Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе давоми як ҳафта аст ки дар шаҳри Анталияи Туркия тайёриро ба мавсими нави футбол идома медиҳад. Пагоҳ истиқлолиҳо дар бозии таҷрибавии дуввуми худ бо Факели Воронеж, ки дар лигаи бартари Русия ҳунарнамоӣ мекунад, бозии таҷрибавии худро баргузор менамоянд. пеш аз ин Игор Черевченко шогирдони худро дар муқобили дастаи Окшетпеси Қазокистон санҷид ва имкон дорем ки ин наворҳоро ба шумо пешкаш кунем. Тавре хабар додем, чемпиони Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе омодагии худро ба мавсими нави футбол дар Туркия идома дода истодааст ва ҳоло аввалин вохӯрии дӯстона ва таҷрибавии худро бо дастаи Окшетпеси Қазокистон, ки соли гузашта дар лигаи якум ғолиб омада ба премер-лига рохат гирифт, мегузаронад. ин вохӯрии санҷишӣ барои ҳар ду даста муфид хоҳад буд. дар ин бозӣ Игор Черевченко дар ҳайати асосӣ Рустам Ятимовро дар дарвоза, Севуш Асроров, Ҳайдар Сатторов, Табрез Исломов, Саёди Ковусшо, Далери Имоназаровро дар хати мудофиа, Муҳаммад Кадурӣ, ин як бозигари нави дастаи Истиқлол аст, ки ҳоло дар ин ҷо ҳам ҳунарнамоӣ мекунад. Алишер Ҷалилов ба ҳайси капитан, Эҳсони Панҷшанбе, Шервонӣ Мабадшоев ва Ванучер Ҷалиловро ба майдон овард. дар оғоз ҳуҷумҳои пай дар пайи футболбозони Окшетпес ба назар расид ва ҳоло ҳуҷуми ин футболбозонро мебинем. ҳоло Жасулан Молдакараев ва ин ҷо як зарбаш хато рафт ва тавре мебинем Рустам Ятимов баъди лад бардоштан ба майдон омадааст, ки ин дули гурда аст. ҳоло як ҳуҷуми футболбозони дастаи Истиқлол аст ва Шервонӣ Мабадшоевро дода аз пой меафшонанд ва зарбаи ҷаримавӣ таъин мегардад. ҳоло ин ҷо ки футболбози ин даста Самат Жогуланов мегӯяд ки ин ҷо хато накардааст, аммо хато буд ва Эҳсони Панҷшанбе дар назди тӯб аст ва ҳоло зарбаи ӯро менигарем ки чӣ гуна зарба мезанад. бо ин зарбаи сахте ки муҳофизатгарро аз пой зада афтонид ва бори дигар зарбаи кунҷӣ задем. Бисёр хатарнок буд, вале дарвозабони ин даста Александр Довгал тӯбро дошта гирифт. як ҳуҷуми дигари футболбозони мо ва ин ҷо зебогии ин тӯбе ки ҳоло Алишер Ҷалилов мезанад бубинед. бисёр зарбаи олӣ аз масофаи дур ва ҳисоб шода мешавад. албатта чунин голҳои Алишерро мо борҳо дидаем ва бори дигар бубинед бо пои чап чӣ гуна зарба мезанад, ки дарвозабон Александр Довгал ин ҳолатро ҳарчанд дида бошад ҳам барои пеши роҳашро гирифтан имкон пайдо накард ва истиқлолиҳо ба сафи пеш баромаданд. ин зарбаро бубинед ва парвози дарвозабонро ҳам. ин гол ба футболбозони Истиқлоли Душанбе боз рӯҳи тоза бахшид. дигарбора ҳуҷумҳои пайдарпайи бозигарони мо буд ва ин ҷо як ҳолати бархӯрди футболбозон ва қисми аввал бо ҳисоби 1-0 ба поён расид. ниҳоят вақти он расид ки қисми дуюм ҳам шурӯъ шавад. голи Алишер Ҷалилов дар дақиқаи 25 зада шуда буд. ҳоло боз бозигарони мо бо як гузариши хеле зебо як зарбаи олӣ мезананд, аммо ин ҷо бинед муҳофизатгарон пеши роҳи ин зарбаро мегиранд. ин бозигари нави мо аст, ки дар борааш гуфтем, Муҳаммад Кадурӣ. ӯ ҳам як зарбаи худро ба сӯи дарвоза зад. гузариши дигари мо Сулаймонов, Алишер Ҷалилов, Манучер бо як кайфияти баланд, бо техникаи ниҳоят хуб муҳофизатгарони дастаи Окшетпесро паши сар мегузорад ва голи дуюми дастаи Истиқлолро ба самар мерасонад. ҳоло як бори дигар имкон дорем ки ин ҳолатро бибинем. ин Шаҳром Сулаймонов буд ва ниҳоят гузариши хуби Манучер, ки дарвозабон ҳам дар ҳайрат монд ва ин тӯбро танҳо аз дарвоза гирифту халос. ин гол он қадар зебо буд, ки гурӯҳи кории медиаи Истиқлоли Душанбе ба он саргарм шуд ва маротиби сеюм ҳам мондааст. ва мо ташаккур мегӯем ба ин наворҳое, ки ба мо ҳам ирсол шуд. ва ҳоло боз як ҳолати дигар, ин ҷо Рустам Ятимов аз дарвоза хеле берун рафт. бисёр мушкил буд. ин ҷо Жасулан Молдакараев буд, ки ҳоло боз як бори дигар бубинед бархӯрди ин бозигар бо дарвозабони мо хушбахтона чизе нест. ҳоло дар Рустам боз дар дарвоза аст. боз дарвозаро аз ҳуҷуми Окшетпес
халос мекунад ва инҷо Алишер Ҷалилов як зарбаи дигар мезанад ва инҷо муҳофизатгарон пеши ин зарбаро ҳам гирифтанд. боз корномаи инҷо Рустам, сипас Чавуш Асроров ва баъдан ин тӯб зада аз майдон бароварда мешавад. Дар ин ҳолат Окжетпес хеле ҳам фаъол шуд. қариб буд ки боз гол занад. инҷо ҳуҷумҳои пайдарпай онҳоро мо бори дигар мебинем ва дар натиҷа ба Виктор Гунченко ин ҳам шаҳрванди Россия ва ҳам ҳазоқиро дорад, голи ҷавобӣ мезанад ва ҳисоб тағйир меёбад. аммо голи дигаре ки Алишер Ҷалилов инҷо дар дақиқаи 88 зад аз ҳамаи голҳо боз ҳам боло меистод ва ин голи сеюми дастаи Истиқлол дар ин радиф буд. ҳоло як бори дигар такрорро бибинед. инҷо ҳам бисёр гузариши зебои маҳз Ромиш Насруллозода ки дар қисми дуюм ба майдон омад ҳавун пас аз ҳамон буд ва ин голи сеюмро задем. ҳамчунин Идрис Аминов ба майдон омад, Ҷураев ва Ҳасанов ҳам ба майдон омаданд. мо яъне Игор Черевченко ҳамаи бозигарон ки дар ихтиёраш буд дар ин вохӯрӣ санҷид. ниҳоят бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба поён расид ва акун футболбозони Истиқлол боз омода мешаванд ба мавсим ва бозиҳои таҷрибавии дигарашонро ҳам паси сар хоҳанд кард. хабарҳои навинро аз Истиқлол идома медиҳем. чемпиони Тоҷикистон ҳайати худро бо бозигарони ҷавон пурра мекунад ва дар Туркия роҳбарияти даста бо як қатор бозигарони тими мунтахаби ҷавони Тоҷикистон шартномаи худро ба тасвиб расонид. Амадони Камолов яке аз онҳост. капитани тими мунтахаби ҷавони 20 солаи Тоҷикистон Амадони Камолов пас аз 2 соли таваққуф боз ба Истиқлоли Душанбе баргашт. Амадони Камолов 16 январи соли 2003 ба дунё омада дар хати нимҳимоя бозӣ мекунад. ӯ дар дастаҳои Динамои Душанбе, Райо Махадаонда ва Паракуэлос Антамири Испания бозӣ кардааст. дар чемпионати Осиё бо дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон соҳиби медали нуқра гардидааст. дар ҳайати тими миллӣ 7 бозӣ анҷом додааст. шартномаи Амадони Камолов бо Истиқлол ба муддати 2 сол баста шуд. дуввумин бозигари ҷавоне ки бо Истиқлол шартномаи худро ба имзо расонид Алиҷони Айнӣ мебошад ки дар ҳайати дастаи Краснодар 2 Россия бозӣ мекард. Истиқлол бо Краснодар ба мувофиқа расиданд ки имсол то охири мавсим ӯ дар ҳайати Истиқлол ҳунарнамоӣ кунад. Алиҷони Айнӣ 6 апрели соли 2004 ба дунё омадааст. ним ҳимоятгар қаблан дар дастаҳои Локомотив Помир, Регари Тадас ва Краснодар 2 бозӣ кардааст. ҳоло дар якҷоягӣ бо мунтахаби ҷавони Тоҷикистони 20 сола ба қисми ниҳоии мусобиқоти қаҳрамонии Осиё ки аввали моҳи март дар Ӯзбекистон баргузор мегардад омодагӣ мегирад. дар ҳайати тими миллӣ 6 бозӣ гузаронидааст. боз як бозигари то 20 солаи дастаи мунтахаби ҷавонон ба ҳайати Истиқлол пайваст. Салоҳиддин Иргашев минбаъд дар ҳайатаи истиқлолиҳо ба майдони бозӣ хоҳад омад. Салоҳиддин Иргашев 3 июли соли 2003 ба дунё омадааст. хатмкардаи Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон мебошад ва дар хати нимҳимоя бозӣ мекунад. қабл аз гузариш ба Истиқлол дар ҳайати ҷавонони Металлурги Бекоботи Ӯзбекистон бозӣ мекард. муддати шартнома 2 солро дар бар мегирад. ҳоло Иргашев якҷоя бо мунтахаби ҷавони Тоҷикистон ба қисми ниҳоии чемпионати Осиё 2023 омодагӣ мебинад. яке аз охирин шартномаҳои Истиқлол бо футболбози ҷавон Содиқ Қурбонов баста шуд. ӯ ҳам узви дастаи мунтахаби ҷавони Тоҷикистон мебошад. шартномаи Содиқ Қурбонов 2 солро дар бар мегирад. ҳоло Содиқ якҷоя бо мунтахаби ҷавони Тоҷикистон мисли он бозигарони пешинае ки гуфтем ба қисми ниҳоии чемпионати Осиё 2023 омодагӣ мебинад. Содиқ Қурбонов 19 январи соли 2003 таваллуд шуда хатмкардаи Академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон аст. қаблан дар дастаҳои Барқчӣ ва Динамо ҳунарнамоӣ мекард. ҳоло дӯстони гиромӣ, дар ҳайати дастаи Истиқлол легионерҳо аз Гана, Руминия ва Россия ҳамроҳ шуданд ки дар ин бора дар барномаҳои оянда сухан хоҳем гуфт.